ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дӯстон, хабари беҳтарин, хабари деринтизор, хабаре ки бисёри мухлисони тоҷик, махсусан мухлисони Нурулло Алиев интизор буданд. худи ҳозир дӯстон, навори моро бо лайк дастгирӣ кунен. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. дӯстон, акнун расман аввалин рақиби Нурулло Алиев дар ташкилоти UFC маълум шуд. чанд дақиқа пеш оиди ичи сомонаи машҳури амрикои ММА ҷанги хабар дод. акнун варзигари тоҷик Нурулло Алиев бо рекорди 8-0 аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC рӯзи 25 феврал дар турнири UFC Vegas 70 зидди варзигари бразилӣ Рафаэл Алвес бо рекорди 20-11 мегзаронад. ва дӯстон, фикр мекунем ки ин хабари беҳтарин аст ва арзандаи лайк аст. барои ҳамин лайкҳои худро дареғ надорен. хотиррасон мекунем ки айни замон Нурулло Алиев дар Амрико қарор дорад ва лагери тамринии худро оғоз кардааст. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, дебюти Нурулло Алиев аллакай рӯзи 25 феврал баргузор мегардад. рақиби ӯ Рафаэл Алвес соли 2020 соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуда буд. ӯ дар турнири Dana White Contender Series ғолиб шуда ҷангвари UFC шуд. Алвес дар UFC 3 муҳориба гузарондааст. 1 ғалаба ва 2 мағлубият дорад. аммо ин мағлубиятҳои ӯ зидди рақибони хеле сахт буданд. ва дӯстон, агар хоҳем ки мо оиди рақиби Нурулло ба шумо маълумоти зиёдтар расонем, пас биёед дар ҳамин навор 3000 лайк ҷамъ мекунем ва мо навор карда оиди рақиби Нурулло ба шумо маълумоти бештар медиҳем. ин хабарро ҳамчунин худи Нурулло Алиев тасдиқ карда дар саҳифаи инстаграми худ гузошт. дӯстон, 3000 лайк аз тарафи шумо ва навори беҳтарин аз тарафи мо. то боздид хонободу сарбаланд бошен.